бардоро амин ма видеоро фақат ба ов сар мекунам, чунки хай медонем ки ҳам куҷоеда ов ҳаста, иншоалло ки зиндагии хуб дар ҳамон ҷо дошта азиз. навора тамошо кунед 360 000 сомон. хоб хона дар ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хайём. ай ҳаминҷа ба восеъра 1 километр нест бача азиз, ҳамон райони восеъра. хулоса дӯстон беҳад варианти хубай тамошо кунед. ман хонаро абзор мекунам. ҳамин навора тамоми бачаҳои восеъда роӣ кунем бардор азиз. медонед мақсад одамое ки ай восеъ хонахар ҳастен омада ай пеш хонаро бинен, иншоалло ки маъқул мешавад. ман видеоро ай ҳамон сар мекунем дӯстон. тамошо кунед, хонаро бихарем. лайкоро монед, подписаться кунед. дастгирии шумо пешравии кори мо ба хотири шумо навор мекунем бача азиз. рафтем тамошо кунем. ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои ман, ҳама кас асозен хубен. бардоро заправкаро бинед. шоҳрои Кулоб, шоҳрои восеъ. хонаи мо дар куҷое бардоро, нигоҳ кунед. ҳам мошина нигоҳ кунед. пешам мошина тараф дасти рост мегардем. дуюм сеюм хона хонаи моай. хона дар кӯчаи Умари Хайём дӯстон. ман абзораш мекунам. просто дӯстон централни точкаай. нархаш арзоне бачаҳо. беҳад нархи зур ғалтид. ака мегӯяд ки хай сум дар кор арзонтар мондем ки ҳамин хона дӯстон савдо шава, камодӣ ҳал шава. хулоса ин ҳаминҷа дӯстон ресторани Дарё. ина ин тараф ҳам мешавад гашта тарафи кӯчаи Умари Хайём бидурем. ҳамин там метавонем бирем бардор азиз. далши ибрат ва диржин усу тай кӯи намак. фикр мекунем адрес фаҳмоед бача азиз. ҳамин хеле ҷода ки мактабшам, масҷидшам, бозоршам, заправкашам, иҷа самбусашам дӯстон ина маромад. ина нигоҳ кунед. самбусаи регар. хулоса мерем ҳамон тараф мегардем, ай пеш хона навор мекунем, тамошо кунем. ҳама каса дӯстон хушу тамошо кунем. иншоалло ки Саудо ТВ то вақте ки дар интернетем дар хизмати шумо. лайкора монен. навора тамошо кунем. дӯстон азиз, аз ҳамонҷа ман аз пеши заправка навор кардам. где-то ягон 50-60 метр омадем, тарафи дасти рост гаштем. ин ҳамин хона дӯстон, хонаи фурӯшӣ, кӯчаи Умари Хайём. ба ҳазур тамошо кунем бахша азиз. ҳавли стяжка дӯстон. аловхона ва ҳоҷатхона дӯстон дар инҷа. хона криша дорад, нигоҳ кунед дӯстон. ина дар инҷа овош. ина дӯстон азиз, нигоҳ кунед проекта. ин ҳамин ҳолат дӯстон азиз. хулоса дӯстон азиз, шумо хонаро тамошо кунед. ин хеле нарх дар ин тарафо редка мешавад бача азиз. нигоҳ кунед. 4 дар хона. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. ина ин боло дӯстон хеле ҳолат кардагиай. ина мақсад ки защита борон. иҷа як хона. ина бародар азиз. ина дӯстон. хона калонай. мақсад 3 ба 6 ай. ин тирезаро бинем бародаро, ами берна нигоҳ бекунед. хулоса кондитсионер якта, дута кондитсионер дорад бародар азиз. масъалаи монтаж, евромонтаж дӯстон азиз. ин тараф шаха ягон шуба ягон чиз мезанед, аки лишни ма бошим дар кор нест. инҷа хонаи ду. ин хона кантр майда. хона барои рахти хоб бигем, хато намекунем. мақсад ки детский комната бача азиз. ина ишам тиреза дорад. тиреза берна нигоҳ мекунам бародар азиз. ина ҳолати потолокш. дӯстон дуюм хона иҷа мешавад кухниш. як ба як пон нишон метем, мебурам бародаро. хоб
Ana кухоничаш бачака азиз. Трезаж. Розетка. Холодильник. Болора бинед. Ина. Дидем бача азиз ина нигоҳ кунед шумо. Ин ҳамин ҳолат хулоса. Дӯстон, қисми кухниша тамошо кунед. Ина бачако. бахшиш кухни гуфтам баняда дӯстон азиз. Ина. Ин ҳамин ҳолат. Дар масъалаи рафтани ош бачако азиз, дар пишти хона септик кардагия ки чиқри калон. Хулоса ки барои рафтани об дӯстон азиз ина. Ин масъалаша расчётша гирифтагиам. Яъне ки ногуфта намона бача азиз ина. Инҷаш ҳамин ҳолат. Дӯстон, ана иҷа мешава хонаи се. Хоб. Нигоҳ кунем бардора. Ин ҳамин ҳолат. Ин мешава хоначаи майдаак. Телевизор дора. Хулоса ки нами хеле ина. Потолокш. Телевизор чашқати. ин тараф дӯстон мешава хонаи чорум. Ина бардор азиз. Ҳамиҷаш ҳам бардоро нигоҳ куненда. Ҳамин хел маҳкам кардагия ина. Инҷа мисол мешнӣ ягон чайкавал як буд ҳавои тоза вақти борон мебарад инҷа мешнӣ просто роҳат мекунад. Хонаи чор. Варкнинам медрой. Дарин салх инакай. Ҳамин реклама кунӣ омадам уж як харидор омадай. Чах кеса гуфтам бес агар ки ман видео макунам. Подписчикои мо харидор онохи. Фақат ай берин наин. Ин ҳамин ҳолат дӯстон азиз. Дӯстон азиз, мақсад як хона буд, ду хона буд. Хоб кухни буд, баня буд, мисол ҳамаша навортон кардем диден полностью. Иҷаш боша агароташ бародарои нигоҳ кунед. Айсоби ки мисол об ҳастай, айсоби ки мисол ҷои обиай. Барои агарот кардан хуб айда дӯстон азиз. Ҳамин агаротча дора дӯстон. Инаҷа хай кабинети Гитлер бача азиз. Ина ҳаминҷа дӯстон. Ана ҳоҷатхона дӯстон. Иҷара маҳкам хеле аднаска мекардаган. Аднастарони мақсад маҳкам кардан. Инаҷаш аловхона ҷое ки аловӣ мегузорем ку. Ин ҳамин ҳолат дӯстон азиз. хулоса. Кадумитон харидорен, кадумитон сум дорен, сумтон тайёрай. Як варианте ҳаст ки хеле вариантҳо дӯстон редка мешавад дӯстон азиз. Хулоса дӯстон, ман навора ҷамъбаст мекунам, нарша гап мезанам. Панои ҳаматон ба худо. Лайк монен, поделиться, подписаться. Ай шумо дастгирӣ, ай мо иншоалло пешравӣ дӯстон. Зиндаву сарбаланд бошед. Нарша ман мегӯям бача азиз. Дӯстони азиз, нархи хона 360 000 сомон, 4 дар хона, 4 сотих замин, 2 та кондитсионер. Хулоса ки хона қисман бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. Хонара ба чӣ сохтагиам дӯстон? Ба хишти лоӣ. Кай сохтена камиша хонара бигин? Як сол пеша, мақсад ки соли 2025 ҳамин хонара дӯстон сохтан. Омада бо айпеш бинем бачако азиз, ҷонтон агар айпеш омада бинен, хонара бихарем. Зинда ва сарваланд бошед бача азиз.